Салом дӯстон, дар ин видео мо пул мегузаронем аз сайти Тизерфас дар кашлоки Payersилка барои сайт дар поёни видео мешавад. Ва Тизерфас чия? Тизерфас ин расширение ҳастае ки дар компютер установка мекунем, мо дар реклама нишон метавад ва бо ҳисоби реклама пул кор мекунем. Ва агар шумо компютер надошта бошед, метавонед ҳатто дар телефонам пул кор кунед. Ин видео YouTube тамошо мекунед, пул кор мекунед ва метавонед пултона бигиред. Ва барои пулмона гирифтан вивестиро интихоб мекунем. Ва ҷа кашлоки Payer интихоб мекунем, перевестиро интихоб мекунем. ва ба ҳарфҳои сирх мо дар сообщение навис ки шумо кашлоктона сохранить кардагӣ нестед ё ки нодуруст сохранить кардагӣ. Ва настройкаро интихоб мекунем, платежи реквизита интихоб мекунем ва дар ҷа кашлокҳои моро нишон метавад ва мо ягон кашлок сохранить кардагӣ нестем, барои ҳамон қад пулмона гирифта натунистем. ва кашлоки Payer мавзи сохранить мекунам ва кашлоки Payer мекушоем. аз тарафи дасти чап боло дар рақамҳои кашлоки Payer мо нависагиай дар экрани аборзер мекунем ва копировата интихоб мекунем. ва бо меоем дар ҳамин сайтмон ва ҷое ки Payer нависагиай ставид мекунем кашлоки Payer-мона сохранита интихоб мекунем. ва ба ҳарфҳои кабуд мо дар сообщение навис ки мо дар электронни почтаи шумо сообщение роӣ кардем ва электронни почтамонро мекушоем. ҳамин силкаи кабудро мекушоем ва тамом кашлоки Payer мо сохранит мешавад ва мо метавонем пулмона аз ҳамин сайт бигирем. ва як бор дигар вивестиро интихоб мекунем. бо ҳам хел кашлоки Payer интихоб мекунем ва перевест. ва биё пеш аз пула гирифтан кашлоки Payer бинем кани дар баланси ма чанд пул ҳастад. ва дар баланси ма 123 рублай боз дар ҳамон сайти худмон меоем. кашлоки Payer интихоб мекунем, перевестиро интихоб мекунем. ва ина ба ҳарфҳои савз мо дар сообщение навис ки пул дар баланси шумо гузашта ва дар баланси шумо 52 рубл 18 копеек гузашт. ва кашлоки Payer як бор дигар мекушоем. ва ина дар баланси ма 123 рубла як бор кашлока обновид мекунем ва ина 175 рубл шид. ва историяро интихоб мекунем ва история якумгира мекушоем ва дар инҷа ина баланси ма 52 рубл 18 копеек гузашта. ва сообщение поёнгира мехонем payment of the Tizerfas, яъне аз сайти Tizerfas ба мо пул гузашта. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.